ассалому алайкум бардоро, салом бар ҳама подписчикони канали Автотачкистан. Бардоро, бисёри бардори ғариб мо хоҳиш карда буданд ки сечка ба навор бигӣ. Мо тасмим гирифтем ки як навор фақат сечкаҳоро ба навор бигирем. Бо як навори нави ҷадид фақат сечкаҳо дар хизмати шумоем. албатта ки шумо ҳам дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк модар мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунед ва зангулачаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен, мошинои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем ва бардоро дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. видеоро поделитсия кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. бардоро лайкҳоро бизанед, дар канал ҳатман подписатсия кунед ва мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. як мошини фурӯшии мо бардоро Mercedes Benz S-Class мебошад ки соли бариш 1998 объеми мотори 1.8 сӯзи шӯриш бензин. коробка 5.6 автоматаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, ягон камдию расход надорад. моторш, коробкаш ҳамаш 100%. ҳуҷҷат ҳаст, утилизатсия ҳаст. мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ, ягон расход надорад. мошин 100% бардоро. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 90,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бародаро, дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонамо лайкҳоро бинависед ва дар комментария мошине мехозед ки тона номашро бинависед. мо ҳам номи мошинаҳоро наворҳоша бисёртар мекунем. ҳамин қатъи ҳамин дору саргардон ва ҳамин дору мара девона када қатъи ҳамин Клентон бародаро нигоҳ кунед. ҳамин дору насамде дар бораи мардонагия калон ғаф ва дар бораи ҳамин вируса мекиша. ҳақиқатан ҳамин чой мехӯрам намехӯрам ки бародаро инами қилпа сабчина охирсанаш кадоми дору нигоҳ мекунам. асбобу анҷомаш рулеткаш ба дар дасташ ҳам бародар бародар мушкилидо матра дига торо намекунам. ва барои ту дору овардам макон маҷнун меган ина барои простатит хунукӣ, барои ҳамхӯбагӣ. баъд бародарое ки пешоб тез тез мерем беҳад доруи хуба. яке аз беҳтаринош ия биюм беҳтараш инаям биохес меган ҳоли худ доруи беҳтарина ки истеҳсоли Малайзия бародаро. баъдан бародаро инаи доруи ки дар дасти ба бибинед новобаста зани марди тантара ками куталиро меброи ҳакас мекунӣ. манаа муроҷиат ки результати 100% оригиналаш бо боварӣ бародаро занг занен. мошини авватии мо бародаро Mercedes Benz S-Class мебошад ки соли бариш 1998 объеми мотор 2.0 сӯзи шӯриш бензин газ. коробка 5.6 механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин ай вагона як даст гаштагиаи документ тонировка утилизатсия дорад. гази евро 4 бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор д коробкаш ходовой соз задагӣ пустагӣ варид надорад. чашкош заводской, ягон камди расход надорад. кондисионер, ях, люк, печка ҳамаш кор мекунад. 4 баллонав губковат кардагиай, краскаш тоза, аккумулятор нав. хулоса ягон камди надорад. мошин ҳама ҷош 100%. мошин тоза. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 73,000 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини авватии мо бардоро Mercedes Benz S-Class мебошад ки соли бариш 1998 объеми мотор 2.0 сӯзи шӯриш бензин газ. коробка 5.6 механикаи ва дар инҷо соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробкаш ходовош 100%, 4 баллон 70%, аккумулятор нав, ҳуҷҷатош 9 моҳи дига, утилизатсия дорад. элегант сирожна мошин фурӯшия бардоро. касоне ки харидор бошанд, мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 71500 сомонӣ гуфтааст ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо.
бардору дастгирӣ кунед, дар канал подписатсия кунед, дар видеонамо лайкро бунависед ва дар комментария ҳатман мошине мехозед ки тона номаша бинависем. мо ҳамон мошинро навороша бисёртар мекунем. мухлисои хундай Саната ё Аванта ё Мерседес класс фарқ надорад, чӣ намуд мошине ки шумо дар кораи номаша бинависед, мо ҳамон намуди мошинаро навороша мемонем.